салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи ма. дӯстои азиз, бисёриятон мегӯед ки мо чӣ хел одам ҷамъ кунем. Шумо блогера ҷамъ карда метавонед. дигароне дар командаи ман духтарои ҳастанд ки блогер нестанд, лекин командаҳои калон доранд. чӣ хел шумо одамои аввалинтонро ай доираи дӯстотон, хешовандотон пайдо карда метавонед. мисол шумо ҳамсоя доре, дугона доре, хеш доре, табор доре. бисёр вақт ман духтаракома мегӯям ки мегӯянд мо одам оварда наметавонем, мо кор карда метавонем. Не, дар сетивой маркетинг одам оварда натонед, шумо кор карда наметавонед, барое ки команда шуморо пеш мебарад. шумо бо команда зинда ҳастед дар ҳамин бизнес. яъне ки ман шуморо даъват мекунам, шумо дугонатон, холаш, хоҳарша, ҳамин хел мешавад командаи калон. ҳамара фоидааш якдигарашда мерасад. барои ҳамин дӯстони азиз, аввалин одамое ки шумо таклиф мекунед метавонед ай хешовандотон боша. регистратсияшон мекунед, ягон маҳсулотам мехарен хутон ва ё да тавзия метен ва ё ки